Падарҷон, модарҷон, маро бубахшед. Фарзандонам ба шумо амонат. ин охирин навиштаи Фаррух Муродови 29 сола, сокини деҳаи Мишкорони ҷамоати Саричашмаи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин аст, ки пеш аз даст ба худкушӣ задан дар девор ҳаккокӣ кардааст. Як манбаъ аз шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Шамсиддини Шоҳин душанбе 5 ноябр дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт, ки ҳодиса ҳафтаи гузашта рух дод ва ҳоло мавриди таҳқиқ қарор дорад. Ба гуфтаи манбаъ, ҳангоми аз назар гузарондани ҷои ҳодиса дар девор ин навиштаҳоро дарёфтанд. ҳодиса ҳафтаи гузашта сар задааст ва ҷасадашро наздиконаш аз таххонаи оғилашон пайдо карданд. Дар ҳоли ҳозир додистонӣ сабаби даст ба худкушӣ задани Фаррух Муродовро таҳқиқ дорад. хонаводааш мегӯяд, ки шаб нопадид шуд, субҳ соати 5 рӯзи 28 октябр ҷасадашро аз ҳамонҷо пайдо карда ба мақомот хабар доданд. Гуфтам суҳбати радиозодӣ дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Шамсиддини Шоҳин. Ин манбаъ дар идомаи суҳбат гуфт, ки баъди ташхиси судии тиббӣ маълум шудааст, ки ӯ даст ба худкушӣ задааст. Ба гуфтаи манбаъ, аз ин мард 2 фарзанд боқӣ мондааст. Табарали Муродов, падари Фаррух Муродов, душанбе 5 ноябр дар суҳбат ба радиозодӣ гуфт, писараш гирифтори бемории менингит буд ва сари ҳар вақт бемориаш хуруҷ мекард. Вай афзуд, рӯзе ки ҳодиса рух дод, келинаш ба хонаи модараш рафта буд ва Фаррух бо бародараш дар хона танҳо монда буд. Табарали Муродов дар идомаи суҳбат афзуд, ки субҳи 28 октябр вақти сӯи оғил ва ҳоҷатхона рафт, ҷасади овезёну писарашро дар таноб дид. Муродов афзуд, ки баъди ҷасадро гирифтан мақомотро огоҳ карданд. Фаррух Муродови 29 сола аввалин нафаре нест, ки қабл аз даст ба худкушӣ задан ба наздиконашон паём мегузорад. Аввали моҳи феврал ҷасади оимхол Одинаев, як хонандаи синфи 10 шаҳри Кӯлоб, пеш аз даст ба худкушӣ задан ба наздиконашон мактуб гузошта буд, ки дар он ҷо хайр оча, паноҳат ба худо, ман рафтам он дунё навишта шуда буд. дар поёни ҳамон моҳ Бегиҷон Қурбонови 52 сола даст ба худкушӣ зад. ҷасади ин сокини шаҳри Кӯлобро моҳи феврали соли ҷорӣ мақомот аз ҷамоати рӯдакӣ пайдо карданд. мақомот баъди таҳқиқ маълум карданд, ки ӯ сирко хӯрда даст ба худкушӣ задааст. Бегиҷон Қурбонов низ пеш аз даст ба худкушӣ задан ҳодисаи ба сараш омадаро иншо карда аз шайтону ҳамсараш шикоят карда буд.